деҳаи буҷум дар вилояти Бодканд аст. шаби гузашта дар ин ҷо якбора 3 сокини маҳаллӣ кушта шуд. Чингиз Темирбоев яке аз онҳо мебошад. ӯ 27 сол дошт. ҳамсараш бо 2 кӯдак танҳо монд. ӯ як ҷавони тақводор буд, инсони хуб буд. Дар умраш касеро наранҷондааст. мо ҳамроҳ ба Коктош рафтем, мехостем ки ба худиҳо кӯмак кунем. мо бо касе ҷанг карданӣ набудем. баъд аз миномёт пар ронданд, таркиш шуду ӯ кушта шуд. Чингиз писари калонӣ буд. падараш барвақт даргузаштааст ва ӯ дастиёри асосии модараш буд. бародару хоҳаронаш мондаанд. ӯ як дастиёри асосии модараш буд. он мардуме ки хонаҳои худро тарк карданд дар бинои мактаби маркази вилоят ҷой дода шуданд. сокинони маҳаллӣ аз субҳи барвақт ба мардум ёриҳои башарӣ мерасонанд. бисёр кӯдакон ҳамроҳ бо волидонашон аз макони ноамн фирор карданд. хонаҳои мо боз монданд. кӯдакону занон рафтанд. танҳо мардҳо монданд. кӯдакону набераҳоро мо ба ин ҷо аз дирӯз фиростода будем. мо худамон аз Коктош ҳастем, ҷое ки низосар шуд. инобат аз деҳаи Қизилбел бо 2 духтару келинаш фирор кардааст. ин занҳо мегӯянд то он лаҳзаҳо ҳама оромона дар рӯи ҳавле гилем мебурданд. ман ин ҷо ҳамроҳ бо 2 духтару келинам шабро рӯз кардам. онҳо ҳам бача доранд. бечора бачаҳо чизеро намефаҳманд. фақат мегириянду хонаравӣ мегӯянд. ба ҳар ҳол ин ҷо ба мо ҳар чизи заруриро таъмин карданд. намедонам ки акнун кай ба хонаҳоямон бармегардем. бархи фирориҳоро сокинони оддӣ дар хонаҳои худ ҷой доданд. дар ин меҳмонхонаи хусусӣ 128 зану кӯдак ҷой дода шуданд. бояд 30 нафари дигар ҳам ба зудӣ бирасанд. мардуми атроф ҳам ба ин мардум аз рӯи тавонашон ёрӣ мекунанд. аксари онҳое ки фирор кардаанд бо худ танҳо ҳуҷҷатҳояшонро овардаанду тамом. мо аз ноилоҷӣ ин ҷо ҳастем. бале, худоро шукр, хӯрок медиҳанд, шароит хуб аст. вале мо бояд тезтар ба хонаҳоямон баргардем. мо ин ҷо дуру дароз истода наметавонем. ҳар соат, ҳар лаҳза барои мо муҳим аст. ин ҳарфҳои Руқия бесабаб нест. ӯ худро як муҳофизи сарҳад меномад. ҳамдеҳагонаш мегӯянд бо вуҷуди нафақахӯр буданаш ин зан ҳамроҳ бо мардон сарҳади давлатии Қирғизистонро назорат мекард ва ҳоло мехоҳад зудтар ба хонааш баргардад.